Раҳим Продакшн. Баъд чӣ кор кардӣ, охи, Сайёра ҷон? Чанд рӯз шид надидам та? Ҳами хонада будум, карантинда. Ҳо, ҳами дадашам сари замин омада буд. Ҳами ҷа бинам ша. Гӯш ки, Шерали. Ака. Бигӣ мо ноширгӣ бо зангир доимам хел мекунам. Бигӣ инҷара махтам кум, оси замин шумо бирава. Яма раф овусу. Тамом, тамом. Ян ҷана ҳеч кӯкан болои сартонда набесан кор намекунед шумо. Оли поли маҳкамаш мекунам. Бигӣ маҳкам камаша. Ман ҳаминҷа ҳами кани ки гирда мекунад ядан гап занам. Бигӣ маҳкам камаша. Баробари бародарӣ гуфтам кохам нимишиси нимишту. Ин зани ма қатъи Сайёра чақчақ када ҳамин омадеста тенҷӣ бошад. Албатта дар хона карантинда зиқ шидагиам. О, мардак, чо карде? Ҳеч, биё, биё ку. Кор кардестен ку? Биё, Шаҳриҷон, баса, биё. Биё нами шоя ғавза бишинем аки. О, гардонде. Ой, нами Шерали хаки. Ка ҷиян ай чикор мекунам? О, баробари бародарӣ охи нимша сини хидмон кардем, замини хидмон нимша сини замини ҳамсоя. Ки хел бачам ҷавра бишине ку, бишине. Сайға, сагишташ. Бишине, бишине, ай тарафа ку бигзарем, бишине, ай тарафа ку бигзарем, бишине. Созе ҳамсоя, нағзе, саломатиё хуба. А Шерали ҷон, ҷияном ту дар шаҳри Кобачай нав аки қишлоқ омадӣ. Ана ин сайёра ай кӯдаки қатимо калон шидага. Ҳам ҳамсоя, ҳам ҷурай, рафиқай, ҳама тарафа. Биё бишиҷа, биё. Биё ай тараф, айс биё, айс биё. Ҳама хуб, чӣ дор, ку занак биши? Зиқ шиди хонада ба фикр. О, зиқ шидим, гуфтам костоста. Хай нақс кардӣ, на сари замин мебинем, ҳавои тоза, далави забраи сабкина, шеъри қатӣ шидем. Тоза. Чо кард, Шерали, чӣ гап хабар охар? Ҳеч чӣ, ҳамсоя мия ова мегардона. Ҳамин рӯз гирифтем поли маҳкам кардем, камтара. Гуфтем барава бас. Мо ҳам зиқ шидем, гуфтум биё ососта сари замина роя ку чӣ. Беҳтарин. Сайёра ҷон? Ҳа. Тенҷие? Тенҷи? Ин хасар такандасти? Рост мега Сайёра ҷон, аки рости аки дӯст мега оинаи ҳамдигар. Ҳамин вақт ки омадагид аҳамият метавон сарта канда канда гирифтестай, мегум ҷондор назада бошӣ. Э, не. Багани чӣ кор када? Ин ами як шампуни нав бромад, бромада аввал реклама кардиам, бо инстаграма заказ кардам. Аки шумо медонед, ки ман ҳамин шампунои қимат қати сар мешӯям. Чӣ хеле айва шампуно? Ин ами шампуни тухмай ку. О, залак? Ҳамун фақат барои глемшӯӣ маро заказ мекардӣ ку? О, шампун кардӣ, глемонро мешӯем, Сайёра ҷон, о шампун нағз нест. Шӯхӣ мекунем, хаҳиш гап не, нағз ай, хуб, ана ин ба сара чӯа хеле мехӯра. Ай ҳавая гирифтагӣ ки истифода мебарам, ин хориши сар ку бас намеша. Ҳо, фикр мекунам, ки дар ҳамин сарам тамоми ҷондор аст. Мегум, ҳамун шампун мӯи сари мада нафорида чун. Мӯи сари тида шампун нафорида, ҳо, ҳо. Медонӣ чи, Сайёра ҷон? Ҳа. Ман хиёл мекунам, ки шампун дар мӯи сари ту нафоридагӣ не, ту дар шампун нафоридагӣ. Раҳим Продакшн. Съёмка ки, съёмка ки, ҳам анан боло да қасри шоҳ буда гар вақт шуда. О, таърихӣ буда ин ам оли оли ба сохтмонш мекунанд. Чӣ ки ана ис съёмка ку, и сайёраро вақт хош буда. Шумо шаҳриё да интерес накунед, говора съёмка ки, ин ай сурука. О, суруки акай Раҳим. Инам канал дора ку, Раҳим Продакшн, ин амой. Съёмкашон ку. О. Хай ба қош қишлоқ шумо да кай мерасем. Оли мерасем қишлоқда, не ки қишлоқи мо да итали либосҳоро напӯш. Оли ман либосҳои занам метим та нағз ака хушрӯ пӯш. Акай Фарруқҷон, анами анами кӯча дасти рост мегардем. О. Ай боға би ба худое. Ана и ҷангал, ҷангали ва пистазор. Съёмкаш ки шумо да дар кор мешава, съёмкаш ки. Ой нами хай чи ака мебахши ака ҳамкурсо, ӯ давро қачима мегаштем, этика ва эстетика мо дига буд. Ана ҳам го мол ай пишти ку пиштада бисёр гаштем, го пад ҳайвон ла беақла охи. Вора гапи одам набошад бифаҳма. Як бор ҳе-ҳе мегӯяд, ӯ тарафи пишта ба иҷа намегӯяд, ба ҳе-ҳе гуфта дод мезанӣ. Ҳамтари овозомонам гирифта, худмонам қариб ранги ҳайвон шидаем, бовар ки да. Ҳам қадод мезанем, гап мезанем. О, аки мебахши, одат шида, аки айби ҳамун гов мол. Қатъиямо вақт шудами фурӯхтем гова пула додем, экзаменора гирифтем, диплом тай сар хо. Агар вақт шуда мехондем, ҳами хеле намешид. На муаллимо да фақат будем, гӯш додему, нами биз додему. Ина иш да барои саги сутағон будему, инами хеле пӯст будем, шир будем, чака будем. Хайр қош, аму сайёрара бихезон. И расидем бугу охир бихезон. Сайёра, хай бихе? Як чӣ хо? О ман ними ҷора мардум дар реклама кардам, ту надидӣ бихе ай. Харора баран я пода да сартен. О ҳай ки тесес. Ана дидӣ ҷои тарихи ҳама нишонтон додам. Ана ине ана инҷа қишлоқи бобогӣ, қишлоқи падарӣ. Ана инҷа қишлоқи падари ман, инҷа да калон шудагам. Падари ман инҷа таваллуд шудагам. Ана наврӯзи мо ина баъди мазои пара тепада наврӯзи мо ҳар сол ҳаминҷа да мешавад. Инам ҷои нағз аст. Оли оли бо дигар ҷора бо нишонтон метам. Бо ҳамаша бо нишон метам. Бода ҳавои тоза. Ҳамаро ман мешиносам аҳли деҳа. Гарчанде ки хеле ши шаҳр рафтагим. Шумо аҳли деҳаро ҳамаро мешиносен. Қошҷон, қай ба ҳаминаам шинос мекарден охи? Иё киян? Сайёрае ку? Не, не, як гӯшара гуфтаст. Ҳамин хара мегуфт. Шилох, шилох. Қабул, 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 қабул. Ҳазор раҳмат, ташаккур, ташаккур. Шинох ман фикрам, шинох. Ло қабул. Ира ман кун нашинохтум. И ӯ давраҳои мо и кун набуд. Ба фикрам ин набераи ҳамуай. Ами гашта ин гомбонӣ када, гӯсфандбонӣ када, фақат туя ёха арӯс меёрам. Ман ришма нагирифтам оли. Ишум баланд шудаю. Ришкира бигирам. Ака биз чой ма гӯсфандчой ма ҳеҷ ҷо нарена, ман барам як жилет мегирам, да када миём. На магазин пара мегирам, миём. Ҳей, фақат туя ёхи шояд дӯсти душман айба меган ки ин аҳамият намедода. Мошина куда ра бузарам. Э, дағозаи хӯрокворӣ. Ман инҷа бурам. Э, ина нардамона буд на модада. Хай қадрати худо хай чӣ мегуфт дига? Оз бачаҳо ранги монда шуданд. Хоҳар? Хоҳар. Гаидай. Ман хиёл. Паси зуди ман чӣ кардам? Хиёли тара ваги давҷаи наддам. Э, медунӣ чӣ? Ман да чӣ дар кор буд? Бугои туя гузал болода. Туяй ришҳо мегум расида туй бира айба. Табарам айба не? Ман надонам акаҷон шумо чӣ хел мерин охир. Не ришом расидага ришома бигирим хушрӯ мешавӣ та? Ман намедонам охир да оина бинен як бор хитона. Не акӣ меган читари меган меган ку дӯст оинаи ҳамдигара акӣ найма бача безеб? Не нормальнем. Ришома бигирим пугои туя хидма хушрӯ кунам бирам ягон кас як мегирам. Безан гаштам гой мулбонӣ. Така мегум хушрӯи неки. Акаҷони ман, гапа бисёр накунем, дар берун муштариҳо интизоранд. Бугу тез-тез ман битим шумо да ба бирам айқафои муштариём шам. Битим? Мебахшем президент андесе. Шумо чӣ дода метонед? Э, тоба кардам. Ин қадар маҳсулота надидесте шумо? Ман фикрам дигар рафт. Фикрам туй дада ҳами одами зангира ки туй да. Хан дар корайтона чӣ дар корай? Гап зада тимтона. Ман барои чӣ омадам? Охи ман намедонам чӣ дар корайтона. Дар ман ношудги ҳишм. Ман ришм баланд будам. Ман жилетхани омадам нами ришгирако. Ин ҳами ришгиракои чорсуматон чанд сумай? Чӣ? Ин ҳами ришгиракои чорсуматон чанд сумай? Ҳами? Ҳа, ин ҳами ришгиракои чорсуматон. Акаҷон, мара мазоқ доред шумо? Не, не, дар хоҳар, не, не, ман нахо мазоқ кунам шумо. Танагу, танагу, дар номи ҷону ман ами просто мепурсум, ту ин ами жилетои чорсуматун чанд сума, я табхарм. Акаи ҷону, ме сода будай неки. Чува? Ана ми жилетои чорсума барои шумора 3,5 сомону 50 дирамай.